салом дӯстон, имрӯз бо шумо ҳуқуқшиноси соҳаи васоити ахбори омма Хуршед Қурбоншоев дар мавзӯи инъикоси дурусти рӯйдодҳои ҷиноӣ тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунад. Инъикос кардани мавзӯи рӯйдодҳои ҷиноӣ яке аз мавзӯъҳои мубрами рӯз ба ҳисоб меравад ва тарзи инъикос кардани он нозукиҳои худро дорад. Пеш аз он ки мо дар сари ин мавзӯъ суҳбат кунем, дар мавзӯи қонун ва қонунвайронкунӣ, мо сараввал биёед аз мавзӯъҳое ки дар мактаби миёна гузашта будем, дар мавзӯи ҳуқуқ ва меъёрҳои ҳуқуқӣ каме ҳам суҳбат кунем. Мо медонем ки дар ҷамъият муносибатҳои ҷамъиятиро асосан бо ду роҳ танзим мекунанд. Ин бо меъёрҳои ҳуқуқӣ ва бо меъёрҳои ахлоқӣ. Вақте ки форматсияи ҷамъиятӣ дигар шудан гирифт, зарурат ба миён омад ки бояд як василае ё як усуле ба миён ояд ки тамоми муносибатҳои ҷамъиятиро ба танзим дарорад. Чунки аз ӯҳдаи танзим кардани муносибатҳои ҷамъиятӣ дигар меъёрҳои ахлоқӣ набаромаданд. пеш аз он ки мо дар мавзӯъро давом диҳем, мо бояд дар бораи қонун гап занем. Қонун яъне чист ва чӣ мақсадҳо дорад? Қонун санади меъёрии ҳуқуқиест ки аз тарафи давлат бо тартиби махсус қабул гашта муносибатҳои ҷамъиятиро ба танзим медарорад ва иҷрои он хусусияти маҷбурӣ дорад. Яъне ҳамаи он меъёрҳое ки давлат ҳамчун қонун қабул мекунад, иҷро кардани он маҷбурӣ ва ҳатмӣ мебошад. Пас аз ин мо мегзарем ба сари масъалаи нақзи қонун, яъне қонунвайронкунӣ. Қонунвайронкунӣ чист? Пеш аз он ки мо дар ҳама васоити ахбори оммаи имрӯза мебинем ки бисёр журналистон ба хатоиҳои ҷиддӣ роҳ медиҳанд. Яъне ду мафҳуми қонунвайронкунӣ вуҷуд дорад. Яке аз онҳо ҷиноят ва ҳуқуқвайронкунӣ ки ҳардуи ин нақзи қонун аз ҳамдигар ҷиддӣ фарқ мекунад. Сараввал бояд вақте ки матлабро пеш аз нашр тайёр мекунем, мо бояд ба мавод ба ҳамон материали тайёр кардамон аҳамият диҳем ки кадом қонун нақз шудааст ва кадом меъёрҳо вайрон гаштаанд. ҳозир мо ба шумо дар бораи ҷиноят маълумот медиҳем. Ҷиноят чист? Ҷиноят ҳаракат ё беҳаракатӣ ба ҷамъият хавфнок будааст. Яъне ҳаракат ё беҳаракатӣ чиро дар назар дорем ва чӣ гуна беҳаракатӣ метавонад ки сабаби нақзи қонун шавад? Ҳаракат яъне шахс меъёрҳои ҳуқуқиро вайрон мекунад, молу мулки як шахсеро медуздад. Яъне дар ин ҷо ҳаракат аст, вай тавассути ҳаракаташ молу мулки як шахсеро дуздид. Ва беҳаракатӣ чист? Беҳаракатӣ ин яъне ки шахсе мебинад ки одамеро дар куҷое куштор сар зад ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар намедиҳад. Ин аз нигоҳи қонун беҳаракатӣ ба ҳисоб рафта ва яке аз нишонаҳои ҷиноятро дар назар дорад ва тибқи кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин амали беҳаракатиш метавонанд онро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашанд. Давоми ҷиноят бо чӣ аст? Яъне тартиботи муқарраршудаи ҷамъиятиро вайрон мекунад. Тамоми кирдорҳоеро ки қонуни ҷиноӣ, яъне қонуни асосии ҷиноии мо, яъне кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамаи он амалҳоеро ки дар он нашр шудаанд, ҳамаи онҳо амали ҷиноӣ ба ҳисоб мераванд. Пас фарқи ҷиноят аз ҳуқуқвайронкунӣ дар чист? ҳуқуқвайронкунӣ яъне кирдор, амал ё беамалии зидди ҳуқуқии шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ мебошад ки содир намудани он сабаби ба ҷавобгарии маъмурӣ кашидани шахс мегардад. Яке аз тарафҳои дигари фарқкунандаи ҷиноят аз ҳуқуқвайронкунӣ дар он аст ки ҷиноят хусусияти доғи судӣ гирифтани шахси ҷинояткорро дорад. Пеш аз он ки журналистон матлабҳои худро тайёр мекунанд, бояд ба чанд мафҳуми ҳуқуқӣ аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ки дар ин ҷо ҳуқуқи шахсе ки ҷиноятро содир кардааст ё накардааст низ вайрон нашавад. Хоб, ҷиноят аз куҷо сар мешавад? Ҷиноятро кӣ сар мекунад? Якум шахсеро ҷиноят содир шуд ва шахсеро метавонанд дастгир кунанд. Ин шахс аз нигоҳи қонун гумонбаршуда ба ҳисоб меравад. Яъне гумонбаршуда кист? Гумонбаршуда шахсе ки нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ кушода шудааст. гумонбаршуда шахсе ки ба гумони содир кардани ҷиноят дастгир шудааст. Яъне ягон ҷиноят содир шудааст ва он шахсро дастгир кардан ҳамчун гумонбар. Шахсе ки нисбаташ то эълони айбнома чораҳои пешгирикунанда татбиқ шудаанд. Яъне то он даме ки нисбати шахс эълони айбнома ё фикри айбдоркунӣ эълон карда шудааст, шахсро мо метавонем фақат гумонбаршуда ном барем, чунки гуноҳи вай
ҳозир исбот шудагӣ нест ва ҳамаи журналистон бояд ба ин масъала диққати ҷиддӣ диҳанд. Дар бораи шахси гумонбаршуда мо ба шумо маълумот додем ва мегзарем ба тарафи дигар, яъне шахси айбдоршаванда кист? Дар кадом ҳолат мо метавонем шахсро айбдоршаванда гӯем ё дар матлабҳои худамон нисбати ин шахс чунин мафҳумро истифода барем? Айбдоршаванда шахсе ки нисбаташ қарор дар бораи ҳамчун айбдоршаванда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан қабул гардидааст, яъне аллакай вай дастгир шудааст ва нисбаташ аз тарафи суд фикри айбдорӣ эълон карда шудааст. Вақте ки шахсро барои содир кардани ҷиноят дастгир мекунанд, то муддати 72 соат метавонад шахс ҳамчун дастгиршуда ё гумонбаршуда дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дастгир карда шавад ва то он даме ки суд фикри айбдорӣ ё ки санади айбдоркунандаро нисбати ин шахс қабул накардааст, мо ин шахсро айбдоршаванда гуфта наметавонем. баъд аз он ки нисбати шахс фикри айбдорӣ эълон карда шуд, шахс айбдоршаванда эълон мегардад ва ин статуси шахс то он даме ки мурофиаи судӣ эълон карда мешавад, шахс ҳамчун айбдоршаванда номида мешавад. Дар кадом ҳолат шахс мегузарад ба статуси судшаванда? Судшаванда яъне кист? Судшаванда яъне айбдоршавандае ки нисбаташ мурофиаи судӣ таъин шудааст, яъне нисбати ин шахс аллакай фикри айбдорӣ эълон карда шудааст ва рӯзи муҳокима ё мурофиаи судӣ ин шахс таъин карда шудааст ки ва дар ин ҳолат метавонад суд парвандаи ҷиноятии ин шахсро ҳаллу фасл кунад ва айбдор будан ё набудани ин шахс дар ин ҳолат муайян мешавад. Баъд аз судшаванда мо метавонем мафҳуми маҳкумшударо истифода барем. Маҳкумшуда кадом шахс ба ҳисоб меравад? Маҳкумшуда яъне шахсе ки шахси айбдоршаванда ё судшавандае ки нисбаташ суд ҳукми айбдоркунандаро эълон кардааст. Яъне ин шахсро аллакай мо дар вақте ки маводҳои худро нашр мекунем, мо метавонем ин шахсро ҳамчун ҷинояткор ном барем, чунки мурофиаи судиаш гузашт, вай аз статуси айбдоршаванда ба статуси маҳкумшуда омад ва нисбаташ ҳукми суд баромадааст. Ва баъзе ҳолатҳо мешаванд ки дар мурофиаи судӣ баъд аз ҳаллу фасли парвандаи ҷиноятӣ шахс сафедшуда ном бурда мешавад. Ин яке аз терминои ҳуқуқӣ мебошад. Сафедшуда кадом шахс аст? Яъне сафедшуда шахсе мебошад ки аз статуси айбдоршаванда, гумонбаршаванда, судшаванда мегузарад ба сафедшуда. Сафедшуда яъне баъд аз ҳаллу фасл кардани парвандаи ҷиноятӣ кушодашудаи нисбати ин шахс, суд нисбати ин шахс ҳукми сафедкунандаро мебардорад, яъне айбу ё ҷиноят карда ин шахс дар ин суд исбот нашуд ва суд нисбати ин шахс ҳукми сафедшударо мебарорад. Яке аз принсипҳои асосӣ ки журналистон бояд ба он аҳамияти ҷиддӣ диҳанд, ин эҳтимолияти бегуноҳӣ мебошад. Эҳтимолияти бегуноҳиро ба истилоҳи русӣ агар гӯем, презумпсия невиновности мебошад. Презумпсия невиновности ё эҳтимолияти бегуноҳӣ чист? Дар моддаи 20 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шудааст: ҳеҷ кас то эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд дар содир кардани ҷиноят гунаҳгор дониста намешавад. Мо имрӯзо дар тамоми соҳаҳои васоити ахбори омма, чӣ чопӣ ва телевизионӣ ва радиоӣ мебинем ки шахс аллакай нисбаташ ҳатто парвандаи ҷиноятӣ кушода нашудааст ва вай статуси гумонбаршударо дорад, лекин мо истифода мебарем ва шахсро ҳамчун гунаҳкор ё ҷинояткор ном мебарем ки ин аз нигоҳи ҳуқуқӣ бисёрам нодуруст мебошад. Дар моддаи 7 қисми 2 Кодекси мурофиаи ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ чунин гуфта шудааст ки ҳеҷ кас то эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд дар содир кардани ин ё ҷиноят ҳуқуқ надорад ки шахсро ҳамчун ҷинояткор ном барад. Дар бораи эҳтимолияти бегуноҳӣ инчун ҳуҷҷати соҳавие ки сирфан барои журналистон қабул карда шудааст, ин принсипро дар банди 8 худ, яъне дар меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон ба таври ҷудогона қайд кардаанд, ки мувофиқи ин банди 8 меъёрҳои ахлоқии фаъолияти журналистӣ дар Тоҷикистон чунин гуфта шудааст: ҳангоми гузориш дар мавриди инъикоси қазияҳои ҷиноӣ ҳар як журналист набояд ки аз пешдоварӣ худдорӣ кунад. Пешдоварӣ яъне чӣ? Пешдоварӣ яъне ин ки шахси гумонбаршуда ба ин ё он ҷиноят
то ҳукми суд бароварда нашудааст, вале ки мо дар вақти нашри маводҳои худ аллакай шахсро дар ин қазия ҷинояткор меномем. як нуқтаи муҳимро бояд ҳар як журналисти дар оянда дар ин соҳа фаъолият мекардагӣ бояд дар назар гирад ки агар шумо дар бораи аз тарафи суд гунahгор дониста шудани айбдоршаванда ё судшаванда маълумот надошта бошед, аз истифодаи мафҳумҳо ё тамғачаспонӣ ҳамчун ҷинояткор, дӯст қалоб, одамкуш ва ғайраҳо бояд даст кашед. Чунки дар ҷумҳурии Тоҷикистон паҳн кардани чунин маводҳо ҳарчанд мо прецедентам надорем, лекин аз рӯи қонун ин амали ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад ва метавонанд дар оянда шуморо ҳам барои пас задани шаъну шараф ба ҷавобгарӣ кашанд. васоити ахбори умма ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҷамъият роли муҳимеро мебозанд ва аз ин лиҳоз мебояд ки онҳо мобайни худ ҳамкорӣ дошта бошанд. ҳамкорӣ намудан ва якҷоя фаъолият намудан дар қонунгузории Тоҷикистон ба як тартиби муайян маълум карда шудааст. яъне ҳуқуқу дадории васоити ахбори омма дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз чӣ иборат аст? Сараввал мо гап мезанем ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ чӣ удадориҳо ва чӣ ҳуқуқҳо доранд дар вақти ҳамкорӣ кардан бо васоити ахбори омма. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сараввал удадоранд ки тибқи моддаи 23 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва васоити ахбори омма ба журналистон мувофиқи талаботи журналистон маълумоти заруриро пешниҳод кунанд. ва лекин дар ин ҷо бояд як чизро ба назар гирифт ки ҳастанд ҳолатҳое ки тартиби рад кардани талаби ин ё он иттилоотро қонун манъ кардааст. ин вобаста ба сирри оилавӣ ё ягон сирри давлатӣ будан метавонанд кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ин талаботи шуморо рад кунанд. инчунин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ удадор мешаванд ки хабарҳои дар бораи ин ё он ҷинояти содиршударо ҳатман санҷида бароянд. чунки баъзе ҳолатҳое мешавад ки нашриётҳо ё васоити ахбори омма пешдастӣ карданд дар бораи ин ё он ҷиноят ки аз он мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабардор нест, метавонанд матлаберо нашр кунанд ва дар ин ҳолат тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон удадоранд ки ҳамин хабарро санҷида бароянд. инчунин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ удадоранд ки дар муддати 3 рӯз ба дархостҳои редаксионии васоити ахбори омма ҷавоб диҳанд. агар ҷавоби радам бошад, дар ин муддат онҳо бояд ҷавоби рад доданашонро асоснок карда ба талаботи редаксионӣ ҷавоб диҳанд. дар баробари ин васоити ахбори омма ва редаксияҳо низ дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ удадорию ҳуқуқҳои худро доранд. яъне васоити ахбори омма ва редаксия удадоранд ки ҳамаи ахборотҳои муҳим ва расмиро бояд нашр кунанд. яъне ин яке аз талаботҳои қонунгузории Тоҷикистон аст. ин асосан дахл дорад ба он нашриётҳо васоити ахбори оммае ки шакли давлатиро доранд. яъне онҳо он чизеро ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ матлаберо пешниҳод мекунад ё иттилоъоти заруриро онҳо бояд ба таври ройгон нашр кунанд. васоити ахбори омма ва редаксия инчунин ҳуқуқ доранд ки дар матлабу дар маводҳои худ пресс-релизҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқро истифода баранд. ҳуқуқ доранд дар чорабиниҳо ва конференсияҳое ки аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва брифингҳои аз тарафи онҳо ташкил карда мешаванд иштирок варзанд. васоити ахбори омма ҳуқуқ дорад ки журналисти худро дар назди ин ё он мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аккредитатсия кунад. онҳо инчунин ҳуқуқ доранд маводҳои оиди ҷиноят ва фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқро нашр кунанд. яъне дар бораи камбудиҳое ки аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сар мезанад ё ба халалдор кардани пешбурди ин ё он парвандаи ҷиноятӣ метавонанд ин камбудиҳои онҳоро низ нашр кунанд. инчунин мо дар бораи он гуфта мегзарем ки ҳастанд ҳолатҳои махсусе ки бояд ахбор фош карда нашавад. васоити ахбори омма ва журналистон ҳуқуқ надоранд кадом маълумотҳоро нашр накунанд. маълумоти тафтишоти пешакиро бе иҷозати хатии прокурор, муфаттиш ва таҳқиқбаранда ошкор бояд накунанд. яъне баъд аз он ки фикри айбдорӣ эълон карда шуд ва парвандаи ҷиноятӣ ба муфаттиш ва таҳқиқбаранда ирсол карда шуд, онҳо бе иҷозати хатии прокурор ва муфаттиш ягон журналист ҳуқуқ надорад ки дар бораи рафти тафтиши парвандаи ҷиноятӣ ягон маълумотро нашр кунад. дар ахборашон натиҷаи пешакии мурофиаи судии парвандаи мушаххасро ки аз рӯи он эътибори қонунӣ нагирифтааст, дар муҳокимаи умум пешниҳод кунанд. ин ҳам тибқи қонунгузорӣ манъ шудааст.
ва як ҳолати дигари махсуси фош накардани ахбор ин аст ки берозигии ноболиғ ва намояндаи ҳуқуқии он журналист ё намояндаи васоити ахбори омма ҳуқуқ надоранд ки хабареро ё маълумотеро интишор кунанд ки боиси зикри шахсияти ноболиғи қонунвайронкунанда ё ҷабрдида гардад. кадом ҳолатҳо метавонанд боиси шинохти ноболиғи ҷабрдида ё қонунвайронкунанда гарданд. Яъне мо набояд ки ному насаб, ҷои зист, суроға ё аксҳои вайро дар матлабҳои худ истифода барем. Ин дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон қатъиян манъ карда шудааст. вақте ки айбдоршаванда нисбати вай фикри айбдоркунӣ эълон карда шуд, дар ин давра режими сирри тафтишоти пешакӣ амалӣ мегардад ва ягон намояндаи васоити ахбори ё журналист ҳуқуқ надоранд ки берозигии хатии муфаттиш таҳқиқбаранда ягон маълумотеро дар бораи парвандаи ҷиноятӣ дастраси омма кунанд. вақте ки ҳамаи марҳилаҳои тафтишоти пешакӣ пасти сар шуданд, суд метавонад ки мурофиаи судиро эълон кунад. дар мурофиаи судӣ журналистон чӣ ҳуқуқҳо доранд? мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, мувофиқи моддаи 273 кодекси мурофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мурофиаи судӣ бояд ки ба таври кушода бошад, вале инро дар назар гирифтан дар кор аст ки ҳолатҳое ҳастанд ки судя метавонад ки муҳокима ё мурофиаи судиро пушти дарҳои пӯшида эълон кунад. вале ин қарори суд бояд ки ҳаматарафа асоснок карда шавад. дар кадом ҳолатҳо метавонад мурофиаи судӣ ё муҳокимаи судӣ пушти дарҳои пӯшида гузарад. агар дар муҳокима ё мурофиаи судӣ сирри давлатӣ ё сирри дигаре ки бо тарафи қонун ҳифз шуда бошад, судя пурра ҳуқуқ дорад ки ин мурофиа ё муҳокимаи судиро дар пушти дарҳои пӯшида гузаронад. мувофиқи моддаи 273 кодекси мурофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсони иштирокчии маҷлиси ошкорои суд ҳуқуқ доранд рафти мурофиаро бо коғаз ё бо навори магнитофон сабт намоянд. яъне танҳо ҳуқуқ доранд ба таври навиштан ё сабти овозӣ кунанд. суратгирӣ ва сабти видео танҳо бо иҷозати раисикунанда ва ризоии тарафҳои иштироккунандаи мурофиаи судӣ мумкин аст. ҳукми суд дар ҳама муҳокимаҳои судӣ ё шакли пӯшида бошад ё шакли кушода бошад, ба таври ошкоро эълон мегардад. агар шакли пӯшидаи мурофиаи судӣ бошад, судя метавонад танҳо мундариҷаи парвандаи ҷиноятиро ва танҳо ҳукми баровардашудаи худро ба таври ошкоро дар мурофиаи судӣ эълон кунад. инҳо буданд он ҳама ҳуқуқ ҳудадориҳое ки дар вақти инъикоси рӯйдодҳои ҷиноӣ журналистон ва ё намояндагони васоити ахбори омма аз он истифода баранд. ва дар охир мо мехоҳем ба шумо ҳамчун ҳуқуқшиноси васоити ахбори омма якчанд тавсияҳоеро диҳем ки шумо ба мушкилот дар вақти инъикос кардани рӯйдодҳои ҷиноӣ дучор нашавед. яъне тавсияи якум: дар вақти нашри рӯйдодҳои ҷиноӣ аз нишон додани мансубияти миллӣ, қавмӣ ва динии айбдоршаванда ё ҷинояткор худдорӣ кунед. барои чӣ ин тавсияро мо ба шумо додем? барои он ки вақте ки мо нисбати ин ё он айбдоршаванда ё ҷинояткор мансубияти вайро ба ин ё он миллат, қавм ё динро мо зикр мекунем, ин метавонад дар ҷамъият нисбати ҳамин қавм ё намояндаи миллат ҳисси бадбиниро дар ҷомеа бедор кунад. дар вақти нашри мавод ё матлабҳои худ ҳатман принсипи эҳтимолияти бегуноҳиро риоя кунед. маълумотҳои шахсиро ки ному насаб, суроға, миллат ва касбу кор агар зарурати воқеӣ надошта бошад, нашр накунед. шумо дар ин ҳолатҳо метавонед мансубияти вай, ҷинси вайро фақат зикр кунед, тамом. ному насаб ва касбу кор ё мансубияти нажодию қавмию динии вай зарурате надорад ки он бояд зикр карда шавад. ҷабрдида ё қонунвайронкунанда агар ноболиғ бошад, аз расонаӣ кардани маълумотҳое ки шахсияти ӯро муайян мекунад даст кашед. журналист ҳақ надорад ки ба судя ва муфаттишу таҳқиқбаранда фишор оварда ва ба рафти тафтишоти пешакӣ халал расонад.
вақти нашри қазияи ҷиноӣ фикру ақидаи ҳарду ҷониби қазияро ба назар гиред ва ба хусусияти баҳодиҳии матлаб ро надиҳед. Яъне вақте ки шумо матлабро ба чоп омода мекунед ё аллакай нашр кардед, шумо бояд ҳарду тарафи манфиатдорро дар ин парвандаи ҷиноятӣ, яъне намояндаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бошад ё адвокат бошад, чунки ҳарду тараф манфиат доранд ва мо бояд фикру ақидаи ҳарду тарафро ба назар гирифта ва матлабро нашр кунем. Ва дар ин матлаби нашршудаамон, дар ин материалон мо бояд материали мо хусусияти баҳодиӣ надошта бошад, яъне мо шахсро бояд пешакӣ ба таври нимпинҳонӣ нагӯем ки ҳамин шахс ҷиноят содир кардааст ё ҷинояткор мебошад. Вақте ки хабарро аз ягон хадамотҳои матбуотии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мегирем, мо бояд ҳатман манбаи гирифта шудани ахборро дар материалу дар маводҳои худ қайд кунед. вақти тайёр кардан ё нашр кардани матлаб шумо агар аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вайрон кардани қонунро дидед, шумо ҳатман метавонед аз болои вайҳо ба мақомотҳои болоӣ шикоят баред. ин буд суҳбати имрӯзаи мо дар мавзӯи инъикоси дурусти рӯйдодҳои ҷиноӣ тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар шумо баъд аз тамошои ин навор аз шумо ягон савол пайдо шавад, саволи худро тайёр карда метавонед ба тариқи мессенҷер ба саволҳоятон ҷавоб гиред.